мардуми гапашам дуруст аст ки мисол духтари наз дар интернет намешинад ба ин маъно ки духтари наз аслан он рӯз ба намерасад. Ғолибан агар духтар солиҳа тарбия ёфта бошад, одамо талаб карда мегиранд агар одамои муносиб бошад агар. Лекин акун ҳозир мисол тоҷико пароканда шуд. Пештар ҳама мо дар як деҳа будем, ҳама ҳамун моҳаллааш зан мегирифт. Беруни моҳалла зан намегирифт. ҳатто он мардуми як қавм доранд ки духтари наз аз моҳалла берун намебарад. Чунки духтари нағза аҳли моҳалла медонанд, нағз аст, ҳаракат карда тез мегиранд. Духтарои гандаям аҳли моҳалла намегирад, чунки медонанд ки ки аст, бинобар ин аз шаҳр, аз дигар ҷоҳо омада келин карда мераванд. Лекин ҳоли замона бо камаке ки дигар гузарад, аллакай шумо дигар ҳамаро намешиносад. Ягона роҳ бо ҳамин интернет мешавад. Яъне 100% хел гуфта намешавад духтари ганда дар интернет мешинад, гуфтаам намешавад. Шояд оянда зангирӣ пурра ба тариқи интернет шавад. Мисолан баъзе сайтҳо ҳаст, мана мусулмонҳое ки мусулмонои Аврупо, мусулмонои Африқои, Америкаи Ҷанубӣ, Америкаи Шимолӣ, Канада, Австралия, Новозеландия, ҳамин мусулмонои ҳамин тарафҳо ки нав мусулмон шудагӣ, ино акҷо медонад чавҳари мусулмони нағза дар моҳаллаш. Ино маҷбур дар интернет ҷустуҷӯ мекунад чавҳара, мардоям намехел. Яъне 100% ин гапа гуфта намешавад ки зане ки дар интернет ёфтӣ ганда ҳаст гуфта намешавад. Шояд нағз бошад.